Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Як дақиқа ман шумо ба гап дорам. Марҳамат. Ин чӯҷа дар инҷо чӣ мекуфта бошад? Як илоҷ карда инро бадом ғалтондан дар кор. Ассалому алайкум Харҷон. Ва алайкум салом. Дидам дар инҷо шумо сарсони саргардон овора ҳастед. Ягон касро мунтазиред? Модарам касал аст акаҷон, ман ҷои кор куфта истодам. Ҷои кор? Бале. Дидед, дарҳол барои ман 2 нафар коргар дар кор аст. Инҷо деҳа аст. Агар дарони мошин дар омада гап занем, шояд хубтар шавад. Мардум ягон гумони бад накунанд. Не акаҷон, ман ба мошини бегона намешинам. Фарҷон, манам хоҳар дорам, ҳамсар дорам, модар дорам. Дилат дур нарад. мудоме ки шумо аз худо метарсед, хоҳар доред, модар доред, ба ман ҷои кор лозим аст. Модарам бемор астад. Аз ҳамин сабаб ман ба мошини шумо мешинам. Бисёр хуб Харҷон, бисёр хуб. Биё.